Ассалому алейкум дӯстони азиз. Номи ман Мадина. Ман аз шаҳри Хуҷанд, 25 сола, оиладор, соҳиби як фарзанд мебошам. 3.5 соли охир мо дар шаҳри Москва бо ҳамроҳии оилаам зиндагӣ карда истодаем. Дар ютуб ман канали худро дорам. Аз дидани ҳар яки шумо шод мешавам дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. салом ба ҳама дӯстони азиз. Аз шумо хоҳишмандем ки канали Мадинаро дастгирӣ кунед. Силкаи канал шумо дар таи комментария мемонам. Марҳамат дороен ва видеоша тамошо кунед. Мумкин ки ба шумо каналаш писанд меояд. Ва инҷа ман мегзарам ба абзори покупком. Якумш ки ман инҷа штатив гирифтам. Ҳама чизи даркорӣ барои блогер. Якта штативи дигар доштам ман. Вай регировка намешид баланди пастиш. Вай наовардам. Вай хонаи қишлоқ будаги монда истодай. Ина инҷа гирифтам арзонакай 650 рублай. Дарозиш 1 метру 20 сантиметрай. Бароям хел видео обзор кардан, бароям хел ягон хел рецепт ва видео кардан бемалол мемонӣ, корта мекунӣ, гӯем видеота мекунӣ, вай намешава, қин намешава. Оз майра туғри мекунам ва чизои хардаги ман шумода нишон метиҳам, чӣ хеле ки ваъда додаги будам. Инҷа да ма камтар худам да чизу кӯдакода гирифтам. Амин сумка дида маъқул кардам. Чандта сумка рости гап дорам. Вай хона мондай наовардам. Тоқа як рюкзакам овардам тамом. Барои ҳамин якта сумка гирифтам инҷа. Ҳамин свети ҳамин сумкам, рюкзакам дорам ма. Ҳамин свети ман нағз мебинам беҳад. Розови гӯем ваяш свети розови паст гӯем да. ҳамин хел качестваш мада маъқул шид. Ба нархаш мувофиқай качестваш. ҳамин хел сумкачаи средняк гӯем навқа калон намайда. Ягон вақт бе кӯдако ягон ҷурави ай рюкзак да сумкача нағзай. Нек кӯдако кати боши обязательно вай гирифтан дар кор. Рюкзак гирифтан дар кор барое ки як магазин медаро, як ҷо медаро. Якчи мегири серано рюкзак удобнияй. Ва ин хел ласинаҳо гирифтам ма барои тобистон. ҳаво гарм шудаga ҳамин хеле чизо удобнияй бисёр пӯшиданаш. Ба платья кати пӯшидан. Платья ман редка мепӯшам неки рости гап. Озида положенида ки ҳастам. Бисёр чиз омада намеғинҷан картон. Ба ин хели вай гирифтам. Бурукча гирифтам барои киртои тугмадори хеле кушод ози пуштестам. Гӯям ам хеле чиз омада удобнияй. ам хеле гирифтам якта тунука ки тобистонаҳай. ба ам хеле халат иқа кофтам ҳамин намуд халата остиндарозша афсӯс ки наёфтам. мада фақат остиндарозаш маъқулай. неки вай качестваш беҳад нағз мада маъқул шид гирифтам ҳамира. пахтаги тозаҳай гӯем синтетика нестай. инҷа да баъд пижама гирифтам бо барои ҳамин баҳрона тоистона гӯем тунукак. пижама неки остиндароз кофта гирифтам. чанд ҷоя дидам остин калта буд. ма кофта остиндарозша ёфтам. хеле брукшкатияй.
ба инҷода 3 пар наскӣ гирифтам. Ман зимистон тобистон бенаскӣ намегардам, аммо вақт ман наскӣ катӣ мекардам. наскиёти никаки тобистона гирифтам. хонадаям ма ҳамин наскӣ катӣ мегардам. инҷода бо кӯдакода як ду чиз гирифтам. ҳар як баромадагӣ ман меёда як чиз ним чиз мегирам. барои ҳамин дафъа бисёр чизҳоро нагирифтам. ин чизое ки ба акси ғалтид ҳамноя гирифтам. ин жемпирчаро бачам да гирифтам. ин киртачаро духтарам да гирифтам. ба ҳамин платья инами киртачаро маъқул кардам, гуфта будум мегирам. амира ман гирифтам, мада маъқул шид. мошинчаро да 200 рубл гирифтам. Нодирҷонда ҳол бемекшому доз бемекшому. ин лапоткачаи калон барои камбозишон. биё вай ай пашай бачам. Ман мошинчаи хитагир диди тахигир биё. Тая бор Нозия. ин пасуда ман. ин пасудара Нозия да гирифтем. ин салфетка 77 рубл. چند دونه داره 130 ارزان سالفیتکا شونه گرفتم گفتم خیلی دیگه چیزای آینچه و دودنای پاستا و دو چیز دیگه خیلی خودم نگرفته گیم اینجا ده اون مغازینی که رفتم اکوز نوزیا ما دا خود میپزن ما خود میخریم اوزی میپزی این در گوشگوشکا تو میپزی برای تا نوزیا خیلی نشکو اپیتیتان دار را بلو سالچه ده Assalomu buku? Buku? Hey. Oли fikr میکنه 1 ساعت بعد assalomu میگم نودی جون ای سلام علیکم دخترو ها گپ میزنی بیو assalomu میگی دادا ها کاجو بگو تربوز میکشیم ها بچه‌م بازی یک картошкаи свежи вардан шавҳарам айбаза баъзада ҳама чиза яшиккатӣ мефурӯшанд гӯем агар помидор чизи ҳамаша яшиккатӣ гирӣ мумкин ки успед намекунда ва хӯрданда вайрон мешава картошка гирифтану тарбуз гирифтан ба камтар бодарин гирифтан бодарингам яшиккатӣ гирифтияну қати як ҳамсоямон тақсим кардан ва оилашон калонтарай 7 килоша ва ё гирифтан мо 3 килоша гирифтем помидора ҳамеҷа кило бо ай магазинои продуктовӣ мегирем насиб боша боз ма камтар картошкаи свежи тоза кунам камтар картошка бирён кунам картошкаош хушрӯ нав чиндагӣ намедонам ай ки ҷо овардагиам ба фикрам ай қазоқистонай ӯзбекистонай овардагиам килои картошка 35 рубл 34 рубл 35 рубл намехе килои бодаринг 40 рубл тарбуз 22 рубл килош гуфтагӣ будам ба фикрам тарбузи ӯзбекистон будай анудирҷон
салом нагуфти ку? хахагӯй набошад? хаха мекунӣ? ин пашоя бинед даромадиян. трезор сетка надора медароян. пашои вай. камаре мегаза ку, амхе безе мегаза. Шав хали дору мемонем. Таблетка мемонем вай сведа токда. баъд бе ташвиш хомере набошад. ғам метия то сара кудакоя. хтаро абети мо тайёр шид. рости гап вақтои охир вапше шавходкунӣ неста. ягон чиз сардастакӣ мекунем. картошкаи свежи овардан гирифтам, камтар картошка бирён кардам. аҳо ҳозир хабодори майда кардам. шӯракшон кардам. кӯдакон нағз мебинанд, мехӯранд. помидорро намехӯранд. тарбуза деҳқонӣ кардам. деҳқонӣ вайш кардам. ҳама хеле хӯра барои кӯдакон нағзай вай мегиранд, удобна мехӯранд. биҳем куби куби куш кардам. намехе ози шавҳарма нигоҳ дорем. ози бояд биёям. тоайма дар сахон мекунам. кадоме ки абед кареста иштиёи таом.